ҳар як лаҳза дар саҳнаи театр ва ё кино зебову самимист. баҳорам мешукуфад дар нигоҳам модарам нигоҳам. аммо ин лаҳза саҳнаи театр нест, балки саҳнаи зиндагии воқеии ҳунарманди театру кино Умеди Султонмурод мебошад. пур аз гул гашта ҷони ман бароҳат о ҷон бароҳат. пур аз гул гашта ҷони ман бароҳат о ҷон бароҳат. ла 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 ла. мо ҳамеша ӯро дар саҳнаҳои театру кино мебинем ва аз ҳунарнамоияш дар нақшҳо ҳаловат мебарем, зеро хеле самимӣ нақш меофарад. ин навбат муаррифӣ намудани ин ҳунарманд дар барномаи Аржанг бесабаб нест, зеро ӯ бо ҳунари даст аз санг дар ҳавлияш чунин зебоӣ меофарад. пештар ҳунарманди маҳбуб Султонмуроди Бобомурод бо аҳли оилааш дар хонаҳои баландошиёна зиндагӣ мекарданд ва орзуи деринаи яка писари ӯ Умед ҳамин буд ки ҳавлӣ дошта бошанд ва дар ҳавлияшон ҳавз барои оббозӣ бошад, то ки ба серӣ оббозӣ кунад. байни 4 духтар дар оила ӯ ягона писар аст. аз ин рӯ падару модар чун ганҷ ӯро ҳифз мекарданд ва барои ба оббозӣ рафтанаш монеа мешуданд. акнун Умед худ падар аст ва ҳолати падар барош ошност. аз ин рӯ тасмим гирифтааст дар ҳавлияшон барои худу фарзандонаш ҳавз месозад ва гирду атрофи онро бо чунин офаридаҳои сангӣ ором медиҳад. тавре мебинем моҳирона аз санг нақш офаридааст, агарчи ин ҳунарро ҷое наомӯхтааст. аввал ин ки ташаккур ба шумо ки ин гуна зебоиҳоро мебинед, қадр мекунеду ва барои бинанда пешниҳод мекунед. рости гап ин фикри ҳамин идея ман ки худ дар хонаҳои баландошона калон шудам, фақат орзу мекардам ки ҳавлӣ гирем, масалан ҳавлӣ дошта бошем, мисол дар як ҷо пиёз корем, гашниш корем, масалан аз худат бошад, ба бозор наравӣ, тару тоза. ва вақте ки як меҳмон, хоб мо санъаткор ҳастем, ҳунарманд ҳастем, эҷодкор ҳастем, меҳмон ба хонаи мо зиёд меоянд. як меҳмон вақте ки аз дарозаи ту медарояд, бояд ҳамин муҳити хоната бинад, гӯяд ки хонаи ҳунарманд, хонаи актёрон омаданд. ва ҳамин идея гӯяд ки зебопараст буданд. баъд аз ҳамун ҷо ҳамин идея дар сар зад, лекин он вақт ман намедонистам ки чӣ мекунам. ба як рӯз ба як истироҳатгоҳи як рафиқам рафтем, ба истилоҳ дача рафтем. дар ҳамун ҷо баъд ман дар танаи он девораш бо устое ки ҳамун фароғатгоҳ сохтааст, бо ҳамун суҳбат доштам ва яке дидам ки дар танаи девор як оҳу бо ҳамин хел санг нақши нигор кардааст. баъд аз ҳамун пурсидам ки чӣ хел мешавад, аз чӣ истифода мешавад, чӣ хел мекунӣ? гуфт ҳамин сангҳои худамон аст, сангҳои коҳои худамон, сангҳои қадар зебо. гуфт агар хоҳӣ биё ту ҳавлӣ гир. ман гуфтам агар ман ҳавлӣ гирам, дар ҳавлиам ҳамин хел мекунам. гуфт агар ту ҳавлӣ гир, ман мебиём барои ту, яъне бе муз, бе киро барои ту мекунам. ман ба ӯ бародар Шодӣ ном дорад. майлаш гуфтам, лекин гуфтам ки биё як бор худам кани як кунам, яке аз дастам меояд. خب بعد شروع کردیم یک با یک رفیقم گفتم که با من یک ماشین سنگ رو که سنگ رفتم انتخاب کردم از همین دره ورزاب از درون یک دریا دیدم که سنگای بیکار خوابیده
از اونجا سنگای گرفتم آوردم و آهسته آهسته با شکستن همین خیلی نقش نگارا و اینا رسام تلویزیونی سفینه دادری عزیزم لطفالله جان اومده رسمایش من از اینترنت گرفتم این رسمای توسا رسمای اوهو و اون رسما و لطفالله جان اومد با قلم سیاه کشی و من این رو با سنگ پر کردم همین خیلی که شما میبینید. дар саҳнаи театр падару писар ҷойгоҳи махсуси худ сабку салиқаи хешро аллакай пайдо карданд ва маъруфу маҳбуб гаштанд. دیوانه‌ای؟ ва саҳнаи зиндагӣ низ на камтар аз саҳнаи ҳунар аст. дар он низ бояд ҳунармандӣ кард то наздикону пайвандонро ба дӯст доштани худ, дӯст доштани лаҳзаҳои зиндагӣ, дӯст доштани ватани азиз ҳидоят намуд. саҳнаи зиндагӣ маконест ки ин ҳама истеъдоду ҳунар аз он сарчашма мегирад. кадой мебиям мепурса ки и чӣ маъни дорад ин тоус умед ман мегӯм иш маюм иш оилам баъд мегӯянд ки и чӣ маъни дорад оҳо мегӯм уш отама иш очам баъд байни гудаконда вай баҳс шуд ки модак ҷоем баъд маҷбурӣ барои вая бо давҷа баъд ҳарияташона мегӯм инаи ту шукронаи худо 4 та 2 духтар 2 писар бо шоткае ки краска мекунем бо ҳамун тоза мекунем як мешӯем тоза мекунем ва лак мекунем вақте аз болояш лак мекунем вақте ки лак мекунӣ ани сангҳо дар дарунаш медонед як чӣ дорад ҷило медиҳад як ҷилое ки худи хаёл мекунӣ ки ё бриллиант дорад бриллиант дорад сангҳои қиматбаҳо сангҳои қиматбаҳо аз дар чанд кӯҳҳои дигар давлатам сафар кардем баромадем ба тамошо кардем лекин чӣ хеле ки дар кӯҳҳои мо сангҳои зебо асту рост дигар ман ҳамин расмҳоро гирифтаму ба интернет пафтам ба фейсбукам ва почтам дӯстоем ки дар шаҳри россия ҳастанд дар дигар давлатҳо ҳастанд ҳайрон мешаванд ин сангҳоро аз куҷо овардем мегӯям дар тоҷикистон аст не чӣ хел дар тоҷикистон аст дар тоҷикистон дар қадр раҳрӯ пур аст биё гир бар чанд хел мехоҳӣ мегӯям бисёр зебо аст мо бисёри дӯстон гуфтанд ки мо мехоҳем биёем аз пеш бинем русҳо ҳастанд ду рафиқон коргардона ҳастанд гуфтам мо мехоҳем биёем аз пеш бинем гуфтам марҳамат хонаи мо дар надорад аз барои дӯстон сангпораҳо чун як пораи дилаш реза мешаванд пош мехӯранд аз нав сарҷамъ мегарданд ва сурати зебое мешаванд ки саропо мехоҳем чашм бошем ва ба ин зебоӣ бингарем. дар кӯҳҳои зебоманзари мо ҳамин гуна оҳуҳо ҳаст ва ҳамин гуна оҳуҳо ҳам бисёри сайёҳоро ҷалб мекунад ки биям ба тоҷикистон ҳам тамошо кунанд ҳам хоб дар мамлакат рушди туризм боз ҳам рушд ёбад ин рамз аст ана ин сангҳое ки дар ин оҳу истифода шудааст ина ин сангҳои сурхе ки мебинем ин сангҳоро ман аз рости гап дар наи саршавии кӯчамон як хона як ҳамсоямон ваям ҳамин дар хонааш ким чиз аз ҳамин сангҳо намедонам чизе месохтааст
بعد روز دیگه اول من ترسیدم همین سنگ با من همین گونه سنگ سفید در پا بود ترسیدم پرسیدم نه ترسیدم شرم داشتم بعد مادرم گفتن که باتم همین سنگ در پا است من میپرسم یک روز گذشتیم با ماشین که در اونجا استاد کار کرده است بعد ما فرو اومدیم که استاد من شینو سلام علیک کردیم گفتم برادر من در خونم خیلی یک توز کردنیم یک همین خیلی آهو باید هم پیشی بری آهو سفید بیاد همین سنگ سفید تو من در پا گفت اکا گفت شما این خیلی کارای خوشی اگر خودتون میکنید من گفتم خودم میکنم استاد من میکنم گفت که اکا اینم چند قدر خواهیم گیریم برید با من یک دو تا خیلی کلانش آوردم همین سنگ‌ها رو کردم تشکر با اونها انا این سنگ‌های سرخی که در درون این سنگ‌های خوجند هستند اینم خوجند آورده نه اینم یک رفیق هم گفتم که در استراحتگاه همین گونه سوختگی بود همین گونه آهو این سنگ‌هایی که باید میپرتافت گفت که من همین سنگ‌ها میپرتم من گفتم نه پرتاب بیا من همین سنگ‌ها گیرم میبرم در خانه همین گونه من چند فکر دارم ساختنیم با من در کار است نه خلاصیه بعد همین سنگ‌ها رو با من دادن این سنگ‌های سرخ اینم گفتیم که اگر یک شویم توزه کنیم لاک کنیم بعد زیبا میشه اینا من گرمی رو انتظارم دیوالای اول باید رنگ بور کنیم بعد رنگ بوری دیوالا بعد در آخر اینا میشویم توزه میکنیم و لاک میکنیم بعد زیبا میشه الان دو نقابی که ببینید این رمز تئاتر است زندگی و هستی شما زندگی و هستی من راست دیگه وقتی که در همینجا من همین سنگای می شکستم با بولیقه یک سنگ نمی قدر شکستم از درون این سنگ همین خیلی در چند جوش همین خیلی رخی تیلا پیدا شد و من اول گفتم خیلی یکون نمودی اوهان است و با چند نفرهایی که کم تیلا رو بشناسن نشون دادن گفتن این تیلا است سنگ تاجیکستان از دره ورزا همه سنگ‌های نروین ولی ممکن نبوده است تیلا داره گفتم با همه نروید سنگ‌های ورزا تمام شد شکستم از درون از چند پوره میکنم تیلا داره و اون سنگ تیلا رو در اثر سنگی که رمز تئاتر رو دارد امید استفاده کرده است این نشانی اون است که تئاتر برابر تیلا براش ارزش دارد نه تیلا کجا بلکه هستی و زندگی بود و نبودش هر یک نفسش تئاتر است خب برای چی من این سنگ‌های قیمت بها رو سنگ‌هایی که تیلا در درونش داشت مخصوص در نقاب تئاتر در این رمز جایگزار کردم چون که این کسب این هنر در خون و رگ و پیوند من جاری است یعنی من این کسب رو از پدرم میراث گرفتم و محض خواستم که این سنگ‌های قیمت بها در همین نقاب باشه چون که این کسب این هنر برای من از این تیلا هم بالاتر است و محض به همون خاطر گفتم که بیا همین نقاب تیلا در همین نقاب باشه نقابی که من رمز تئاتر رو دادم لیکن این کسب برای من از تیلا، بریلیان، نقره، دلار، یورو از همه بالاتر است. چند سال پیشتر امید سلطانمурод سرکارگردانی مؤسسه دولتی تلویزیونی سفینه بود. این گوشه حولیش رو به سمت دیگری فعالیتش بخشیده است. انا این گوشه‌ای که از دروازه ما می‌دروی به طرف دست راست وقتی نگاه میکنیم این گوشه به چشم میرسه. این نام من، این آرزوی من امیدفید این یعنی اینجا دو رمز است. رمز تئاتر دوست داشته من که من به این هیچ حیات تصور کردن نمیتونم و اینم که هیچ به اینم حیات تصور کردن نمیتونم. این رمز تلویزیون و کینو است. این نواربرداری تلویزیون سفینه عثمان است چون که شبکه دارد. بعد گفتم که فرزندم وقتی که بعد من گفتم که خیلی دادا باید توس که شما باش ایام اوچم ایناش بابام ایناش
очаҷон бибишона очаҷон мега инаш очаҷон мода куҷои ма гуфта анаи меҳрдод анаи баҳодур анаи меҳрдод анаи баҳодур леки ӯ дӯстое ки аз телевизион мебиёнад эҷодкорое ки рафиқон ки хона мебиёнад мегӯянд ки кормандои телевизиони Сафина аст бо ӯ нафарое ки ман давоми 1 сол бо як кайфияти беандоза ҳамроҳашон кор кардам ин ҳамун нафаро ҳастанд. аз офаридаҳош бармеояд ки ҳар куҷое ки ӯ фаъолият мекунад барояш сангу хоки он макон муқаддас аст. яқин аст ки чун манзара ва лаҳзаҳоро бо санг тасвир мекунад ба андеша меравад ва бо муҳаббату меҳри беандоза ҳар як асарашро меофарад. реша реша андешааш пур аз ишқ аст, пур аз дӯстдорист. дар асарҳояш ки бо заҳмати даст сохта шуданд дили бузургу ниятҳои некаш намоён гардида. ин ҳамин хел майдакуниш ин як таърих дорад. бисёр душвор аст майда карданаш. як бегоҳ аз театр аз кор баромадан намоишномаи аз мост ки бармоз ҳамроҳи устод Абдулҳафиз Қодиров кор мекардем намоишномада монда шуда хаста шуда омадам ба хона хӯрока хӯрдам гуфтам хоб мерам. бегоҳи шаб буд. модарам ҳамроҳи ду холам ду ҳамсояи дигар дар болои кати хона тобистон буд дар ҳавои тоза нишаста суҳбат доштанд. баъд яке модарам гуфтанд ки хай ҳаво салқин аст рӯзона афтоб аст дар рӯзона кор мекунӣ бачаам биё ҳамин шаб дад як чароғ мон кор кун. баъд гуфтам хай майлаш омадам соат 11 шаб буд. чароға мондам сангоя гирифтам ҳамин якум санги мондам болиқая гирифтам ҳамин задам ки дусе бор овози санг ба болқа раста чӣ хел мебарад дар соати 11 шаб. аз дил чӣ гузашт. ҳамин гуфтам кадом ҳамин ҳамсоя ҳози мана ҳақорат карда ҳамин рӯзона даку тақ мекунӣ ҳамин шавда бо чӣ ёхе ҳамин аз дил гузарондам ки ҳамин задам дар даст ҳамин хет хун томхе парид. ду холам ҳамсоям дод занам бачи калон айб инами рӯи ҳавлӣ ман баъди кор баъди 5 дақиқае ки ором шудам баъд хандиданда дар кори кардагӣ рӯи ҳамин ҳавлӣ инҷа мошин мондагӣ буд дар пушти мошин ба ҷо мешавоча анами хел баъд як 5 дақиқа 7 дақиқа гузашт камтар ором шуд баъд инҷа дил задан баъд рафтам ки яке ҳам хелочам дида чӯкади умеҷон ки сафсафед шуд руд гуфтам даста задам гуфтан ай диди айби ман шуд ман гуфтам не гуфтам айби шумо нашуд дар соати 11 мардум хоб ман дар инҷа тарақ парақ кардам ман аллака аз дилам гузарондам ки кадом ҳамсоя чизе гуфт ки ҳамин бача моя рӯз наметада ҳамин шав дастама задам ман гуфтам дигар дар шав мардума мемонем ором хоб раванд рӯзона бисёртар кор мекунем. санъат қурбониро талаб мекунад. яъне мо ҳам чилика қурбонӣ кардем мо ҳаминоя сохтем да. ҳанӯз кор бо санг рӯи ин деворҳо идома дорад. ҳанӯз заҳмат дар ин офаридаҳо хеле зиёд аст. ҳанӯз андешаҳо парешонанд. ҳанӯз корҳо нотамоманд. аз ин рӯ моро мебоист аз рӯи гуфти қаҳрамони барнома интизор мешудем то баъд аз анҷоми кор ин ҳамаро инъикос мекардем. аммо ҳар як фурсат бароямон ғанимат аст. интизори кори мо нест. чуноне ки умед сангҳоро мешиканад мо низ шишаи интизориҳоро шикастем ва сабр накардаву ин зебоиро ин ҳунарро бо ҳама нозукиҳош пешниҳоди шумо сохтем. умед дорем чун умед ватанро дӯст медоред ва ҳар зарраи сангу хокашро муқаддас мешуморед. گل‌های دوشنبه، گل‌های سه‌شنبه، گل‌های چهارشنبه، گل‌های پنجشنبه، گل‌های سیمنتی ما قاق شده خرید. نه. این کاستوم آکاش خانه درو